ҳамасола дар кишварамон 10 август ҳамчун рӯзи варзишгарон ҷашн гирифта мешавад. Ба ин муносибат рӯзномаи ҷавонони Тоҷикистон ин шумораи худро ба ин санъ бахшид, ки аз диловарию қаҳрамониҳои варзишгарони мо қисса мекунад. Ман Сайёраи Қиёмиддин ҳастам ва шуморо бо муҳтавои ин нашри рӯзнома ошно месозам. Салом. миллати ҷисман солим, рӯҳан низ муқтадир ва шикастнопазир аст. Чунин ном гирифтааст яке аз матлабҳои ин шумораи ҷавонони Тоҷикистон, ки 20 гуфтаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вобаста ба варзишро муаллиф ҷамъоварӣ намудааст, ки ҳамагӣ таҳрикдиҳандаанд барои варзишгарону варзишдӯсторони меҳан. шаҳрдори бо ғурури миллӣ дар роҳи муаррифии ватан. дар матлаби зер шумо аз саҳми шаҳрдори ҷавон муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар самти варзиш, ташвиқи тарзи ҳаёти солим, оммавигардонии варзиш ва ба ин васила саҳм гузоштан дар рушди солимии ҷомеа аз рӯзҳои нахустини шаҳрдории ӯ хабардор хоҳед шуд. бо ташаббуси Рустами Эмомалӣ тӯли 7 соли ахир кадом корҳои муҳиме дар самти варзиш ба самон расонида шудааст ва варзиши тоҷик бо шарофати ӯ ба кадом дастовардҳо ноил гардидааст? Ба ин ва дигар суолҳо шумо метавонед аз матлаби зер посух дарёбед. аз гран-прии душанбе то аввалин чемпионати осиё, нигоҳи ба дастовардҳои варзишии сол, ки пур аз ифтихороти бузург буд. матлаби мазкур аз дастовардҳои варзишгарони тоҷик дар ду мусобиқаи муҳим қисса мекунад, ки онҳо ба ин васила тавонистанд дар мусобиқаҳои байналмилалӣ низ кишварамонро муаррифӣ намоянд. ин ду мусобиқа ба ҳаёти варзишгарони тоҷик чӣ гуна дигаргунӣ ворид сохт? шумо метавонед барои пайдо намудани ин ва чанде аз суолҳои дигар сар бизанед ба ин матлаби мо. таърихсозии Беҳрӯзи Хоҷазода ва дуввумин нишони Теймур Раҳимов. муаллиф ҳунарнамоии паҳлавонони кишварро дар пешорӯи рӯзи варзишгарон дар ин матлаб ба риштаи таҳлил кашидааст. боз кадом варзишгарони тоҷик дар ин сабқат ширкат доштанд ва кадом дастовардҳоро ба даст оварданд, шумо метавонед дар ин бора аз шумораи нави рӯзномаи мо маълумот пайдо намоед. аз 10 ба 10 бо чунин ном маводи калидии рӯзномаи ҷавонони Тоҷикистон аз чоп баромадааст. матлаб доир ба қаҳрамонии 30 варзишгари муваффақисо қисса мекунад, ки дар риштаҳои гуногуни варзишӣ аз беҳтаринҳо маҳсуб мешаванд. кистанд онҳо? метавонед маълумоти пурраро дар бораи онҳо аз шумораи нави рӯзномаи ҷавонони Тоҷикистон пайдо намоед. инчунин кӯдакони беодоб, ҷавонони мо то кадом андоза ҳамқадами замонанд, нишастҳои матбуотӣ ва дигар матлабҳои ҷолибу хонданиро метавонед аз шумораи нави рӯзномаи ҷавонони Тоҷикистон мутолиа намоед. хайр.